ассалому алайкум подписчикони азизу муҳтарам. қурби асрори миллӣ имрӯз 1 апрел бо шумо будам ва бо шумо мемонам. бародарони азизи ма 100 еврош ҳамагӣ 9045 рубл ва 100 доллари ёлоти муттаҳидаи амрико ҳамагӣ бо нархи 8175 рубл. бародарони азизи ма 5000 рублея метонен майда кинен 750 сомонӣ гирен дар Имон Интернешнл. 2000 рублея метонен майда кинен 300 сомониро гирен нӯши ҷонтон шава дар Имон Интернешнл. 1000 рублеиш бародарони ма 150 сомонӣ дар Имон Интернешнл. Тавҳид банк бародаро 153 сомонӣ додестаид зудтар майда кинен. Душанбе сити да майда накинен 145 додесай дар дига банкҳо перевод кинен дӯстони азизи ман. Ва Орион банк бошад 151 сомонӣ бо нархи дастрас барои шумо, барои ғарибон.